تبریز دل خراب است، رومی جگر کباب است، گربا منتی تاب است. پس ما سلام. чоршанбе аловатов ҳунарманди 19-солаи тоҷик барои ширкат дар тарҳи ванбит барномаи бахши маориф ва фарҳанги департаменти давлатии иёлоти муттаҳидаи амрико довталаб шудааст. дар ин барнома ҳунармандони аз 19 то 35 солаи ҷаҳон барои як моҳ дар амрико ҷамъ шуда мусиқиву таронаҳои асил эҷод мекунанд. дар сурати интихоб шудан чоршанбе аловатов суруду мусиқии миллии тоҷикиро дар тарҳи ванбит муаррифӣ хоҳад кард. این برنامه تو 8 فеврал درخواستو پر کنی و من زود روز من 7 فеврал دا بود. 7 فеврал دا سن و سال من به 19 رسید و من آخران روز رفتم همین خیلی دویده همین سراسیمه‌وار همین چیرا درخواست رو پر کرده همون چی ساعت آخران دا روی کردم و بعد در پست الکترونی هم سابشین آمد که درخواست شما قبول شد. ما دیدیم و شما جواب را انتظار شوید. як шарти пазируфтани дархост барои ширкат дар барномаи ванбит он аст ки бояд аз тариқи сабти видеоӣ дар бораи худат ва ҳунарат бо забони инглисӣ маълумот ироа намоӣ. чоршанбе ин шарти дархости барномаи ванбитро иҷро кард. Ghijak, it's also Pamirian instrument. It's like violin, but it's national instrument. So like this. чоршанбе аловатов донишҷӯи соли сеюми коллеҷи санъати душанбе аст. аз 10-солагӣ ба омӯзиши асбобҳои мусиқии миллӣ таваҷҷӯҳ дорад. синфи 3 будам дар мағоза як даф оварданд. ман ӯро харидаму дар ҳамун даф як-ду моҳ ҳамин хеле задаму ҳамун даф аз синфи 3 аз худ кардам ва тозера ҳамаи асбобҳои миллиро менавозам. ба мисоли сетор, ғиҷак, дутор, тамбур, робоб, доира, тавлак ва хайраро менавозам ва боз дар асбобҳои аврупоӣ фортепиано, гитара ва скрипка менавозам. 3 сол дар посолство Ҳиндустон дар асбоби табла хондам ва ёра менавозам. чоршанбе дар соли 2012 дар тарҳи шабакаи телевизиони Баҳористон овози тиллоӣ дар жанри фалак ғолиб шуда буд. ӯ бовар дорад ки дар тарҳи ванбит низ интихоб хоҳад шуд ва ҳадафаш ин аст ки мусиқии мардумии тоҷик дар эҷоди як асари мусиқии бузурги тарҳи ванбит ҷой пайдо кунад.